шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Россия макони асосии тиҷоратии вилояти Свердловск ба ҳисоб меравад. Маркази яклухфурӯшии маҳсулоти кишоварзии шаҳри Екатеринбург ягона нуқтаи савдоест, ки соҳибкорон ба хотири фаровонии бозорҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят мевоҳои тару тоза, сабзавот ва маҳсулоти пулизиро аз ҳамин ҷо интиқол медиҳанд. бино ба иттилои муовини раиси ҷамъияти тоҷикони шаҳри Екатеринбург Самариддин Шоев, сардии ҳаво дар фасли сармо дар ин минтақаи Россия то ба 3 дараҷа хунукӣ ва баъзан аз ин ҳам зиёдтар баробар мешавад. акнун тиҷорати маҳсулоти кишоварзӣ дар майдони васеъ имкон надорад ва чун солҳои қаблӣ фурӯшандагон фаъолияти худро дар анборҳои ҳарораташ мӯътадил ба роҳ мемонанд. дар ин нуқтаи савдо беш аз 40 нафар тоҷикони муқими Россия ба тиҷорати яклухти маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ машғуланд. дар ин баробар наздики 500 нафар ҳамватанон соҳиби ҷойи корӣ ҳастанд. خیلی که میبینید مرکز سودای ما خیلی کلان میباشد و در اینجا همه شرایط مهیا کرده شده است. در فصل زمستان و انبارهایی هستند که تا 1000 تن محصولات جا کرده می شود و اگر در وقت تابستان پلشتگاهی داریم که تا 250-300 فورا جا کرده می شود. محصولات تاجیکستان هست خرمای تاجیکستان هست، انار هست، سیب تاجیکستان هست، سیمرینکا، انگوری طایفی هست. همونها سودا داریم. муҳимтар аз ҳама талабот ба маҳсулоти тару тозаи кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон сол то сол аз ҷониби кишварҳои гуногун бештар мегардад. танҳо давоми соли сипаришуда 2000 тонна пиёз, 1000 тонна ангур, 600 тонна олу ва 500 тонна лаблабу аз ноҳияи ҷайҳун ва бештар аз 200 тонна помидор аз вилояти суғди кишварамон ба шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Россия ворид гардидааст. дар мавсими навбатӣ низ аллакай воридоти мевоҳои хушлаззати ватанӣ ва дигар маҳсулоти кишоварзии талабот дошта ба ин минтақаи Федератсияи Россия оғоз ёфтанд. از تاجیکستان اساساً خرما وارد می شود و تا همین وقت زیاده از 1000 تن خرما ما وارد کردیم. اینچنین انگور زیاده از 500 نفر تاجیکان کار و فعالیت میکنند و به جای کار تامین کرده شدند. талабот ба маҳсулоти кишоварзии босифат ва хуштами кишвари мо хеле зиёд аст. аз ин рӯ барои воридоти маҳсулоти худӣ ба шаҳри Екатеринбург ҳанӯз имкониятҳои фароғ вуҷуд дорад. Самариддин Шоев дар самти дастгирии ҳамватанон вазифаи пурмасъулиятро ба дӯш дорад. аз ҷумла ҳолати ҳаррӯзаи кории маркази яклухфурӯшии маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷониби ӯ ба танзим дароварда мешавад. барои ҳалли мушкилот ва ривоҷ додани фаъолияти тоҷикони нуқтаи яклухфурӯшии маҳсулоти кишоварзӣ аз имкониятҳои мавҷуда истифода мебарад. дар тарбияи фарзандони Самариддин сахтгиру боаҳамият аст. ӯ мегӯяд инсони илмдӯст дар ҳама ҳолат метавонад роҳи зиндагиашро дарёбад. аз ин рӯ ҳамарӯза аз натиҷаи дарсхонии фарзандон бохабар шуда дар ҳолатҳои зарурӣ кӯмакашон мекунад. Самариддин Шоев дар маҷмӯъ натиҷаи муваффақияту пешрафт ва таъмини зиндагии осудаи худ ва ҳамватанонро дар шаҳри Екатеринбург натиҷаи сарҷамъӣ ва аз дастгирии ҳамдигар медонад. Абубакр Шарифӣ, Ҳабибуллоҳ Шувах, шаҳри Екатеринбург, ҷаҳонамо.